ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. дар студия бо шумо Муинниса Атамоева ва коргардон Исмоилҷон Холов мебошем. Инак имрӯз дар барномаи мо тамошо кунед. дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Шафеиён Ислом Зиёзода аз вазифаи раиси шаҳри Панҷакент озод гардида, мутобиқи фармони дигари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Холиқзода Абдухолиқ Санавбар иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакент таъин гардид. дар маҷлиси фаъолони шаҳри Панҷакент бо иштироки раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода иҷрокунандаи вазифаи раиси нави шаҳри Панҷакент муаррифӣ шуд. санаи 11 ноябри соли 2020 дар толори калони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент маҷлиси фаъолон бо иштироки раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода баргузор гардид. дар маҷлиси фаъолон нахуст раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ҳозиринро бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шинос кард. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд озод намудани Шафеиён мутобиқи моддаи 60 Конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Шафеиён Ислом Зиёзода бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи раиси шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд озод карда шавад. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд таъин намудани Холиқзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Холиқзода Абдухолиқ Санавбар иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 11 ноябри соли 2020 Холиқзода Абдухолиқ Санавбар миллаташ тоҷик 15 июли соли 1981 дар шаҳри Панҷакент таваллуд шудааст. аъзои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 14 июли соли 2020 таҳти рақами 1571 бо ифтихорномаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардидааст. соли 2003 донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо дипломи аъло хатм намудааст. соли 2017 донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон бо дипломи аъло хатм намудааст. соли 2019 донишгоҳи байналмилалии тиҷорат ва иқтисоди ҷумҳурии халқии Хитой бо унвони илми шаҳри Пекин ихтисос ҳуқуқшиноси хадамоти андозу гумрук иқтисодчӣ иқтисоддони байналмилалӣ унвони илми магистри илмҳои иқтисодӣ забонҳои англисӣ хитоӣ ва русиро медорад. оиладор соҳиби 4 фарзанд ҳаммуаллифи китобҳои санадҳои меъёрии ҳуқуқи хизмати давлатӣ соли 2009 20 соли истиқлолият сармоягузорӣ хусусигардонӣ соҳибкорӣ соли 2011 санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ дар соҳаи танзими низоми иҷозатдиҳӣ соли 2014 маҷмӯи санадҳои меъёрии ҳуқуқи соҳаи соҳибкорӣ соли 2016 соҳибкор чиро бояд донад соли 2017 мебошад. солҳои 98-2003 донишҷӯи донишгоҳи миллии Тоҷикистон 2003-2008 ёрдамчи адвокат дар маслиҳатхонаи ҳуқуқии ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе сармушовир оид ба кадрҳо ва муовини раис. солҳои 2008-2010 сармутахассис ва муовини сардори шӯъбаи таҳлилӣ ва иттилооти хизмати давлатӣ ва муовини сардори шӯъбаи таъминоти ҳуқуқии хизмати давлатӣ ва назорати иҷрои санадҳои хизмати давлатӣ дар агентии хизмати давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. солҳои 2010-2018 сардори шӯъбаи ҳимояи ҳуқуқи соҳибкорӣ, сардори раёсати пешбурди низоми иҷозатномадиҳӣ ва сардори раёсати дастгирии соҳибкорӣ дар кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе. солҳои 2018-2019 магистранти донишгоҳи байналмилалии тиҷорат ва иқтисоди ҷумҳурии халқии Хитой тибқи дастури ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. солҳои 2019-2020 сардори раёсати дастгирии соҳибкорӣ кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи ҷумҳурии Тоҷикистон. аъзои комиссия оид ба таҳияи лоиҳаи кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳрири нав. аъзои гурӯҳи корӣ оид ба таҳияи
кодекси граждани ҷумҳурии тоҷикистон дар таҳрири нав аъзои гурӯҳи корӣ оид ба таҳияи лоиҳаи кодекси андозии ҷумҳурии тоҷикистон дар таҳрири нав аз моҳи сентябри соли 2019 аз моҳи феврали соли 2019 унвонҷои дараҷаи илмии номзади илмҳои иқтисод дар институти иқтисодиёт ва демографияи академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон аз моҳи апрели соли 2020 директори муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи ширкати давлат ва бахши хусусии кумитаи давлатии сармаягузорӣ ва идораи амвори ҷумҳурии тоҷикистон шаҳри душанбе мебошад. дар маҷлиси фаъолон шафииён ислом зиёзода собиқ раиси шаҳри панҷакен ва иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри панҷакен холиқзода абдухолиқ санавбар арзи сипоси хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон баён намуда ҳамзамон таъкид намуданд ки барои рушду шукуфоии тоҷикистон ва шаҳри панҷакен содиқона хизмат менамоянд. дар маҷлиси фаъолон раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода барои вусъати корҳои ободониву созандагӣ истифодаи оқилонаи обу замин ҷамъбасти бо муваффақияти соли 2020 ва бо тӯҳфаҳои арзанда истиқбол намудани 30-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон вазифаю нақшаҳоро мушаххасу муайян намуд. масъалаи пешгирӣ аз савдои кӯчагӣ ва риояи талаботи санитарию эпидемиологӣ дар бозори марказӣ ва кӯчаҳои шаҳр таҳти назорати масъулин қарор дорад. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши дигари барнома. таври мо борҳо иттилоъ дода будем ва гузоришҳо ҳам пахш намудем, масъалаи таҳти назорат қарор додани фаъолияти соҳибкорону тоҷирон дар даромадгоҳ ва атрофи бозори марказӣ бо ташкили фурӯши молу маҳсулот дар ҷойҳои пешбининашуда ва ғайриқонунӣ ба як масъалаи доғ табдил ёфтааст. дар асоси супориши раиси шаҳри панҷакен шафииён ислом зиёзода гурӯҳи корӣ мунтазам ин масъаларо таҳти назорат қарор медиҳад. дар бораи пешгирӣ аз савдои кӯчагӣ пайваста кормандони масъули дастгоҳи раиси шаҳр мақомоти назоратӣ аз ҷумла маркази назорати давлатии санитарӣ ва эпидемиологӣ маркази ташхиси минтақавӣ тоҷикстандард дар шаҳри панҷакен бахши ҳифзи муҳити зист ва дигар ташкилотҳои марбута фаъолият доранд. мутаассифона то ба ҳол дар даромадгоҳ атрофи бозори марказӣ ва кӯчаҳои наздик ба он ин масъала пурра ҳалли хешро наёфтааст. гурӯҳи корӣ бо соҳибкорону тоҷирон низ суҳбатҳо ороста аз онҳо қотиёна талаб намуданд ки бояд тиҷорат дар дохили бозор мутобиқи қонунҳои амалкунанда ҷиҳати пешгирӣ аз ҳолатҳои санитарӣ ва эпидемиологӣ риояи талаботи стандартҳои давлатӣ ва ба мардум расонидани хизмати намунавӣ ҷараён гирад. вале буданд соҳибкорону тоҷироне ки аз ин дархост ва тадбирҳои мақомоти давлатӣ норозигӣ мекарданд. онҳо изҳор медоштанд ки дар дохили бозори марказӣ барои тиҷорат имкониятҳои хуб фароҳам оварда нашудааст. бо вуҷуди ин аз тарафи гурӯҳи корӣ барои пешгирӣ аз фурӯши молу маҳсулот дар ҷойҳои ғайриқонунӣ ва қади роҳу кӯчаҳо тадбирҳои мушаххас амалӣ гардиданд. аз рӯи иттилои масъулин тадбирҳои назоратӣ ва санҷишҳои муштарак дар ин самт мунтазам идома дода хоҳад шуд.
барномаро идома медиҳем. ба муносибати рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар коллеҷи тиббӣ ва донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент чорабиниҳои маърифативу фарҳангӣ баргузор гардиданд. гузоришҳои ҳамкасбони мо дар ин мавзӯъ. Конституция санадест ки кулли авзои ҳуқуқи ҷомеаро фаро мегирад. Он раҳнамои давлат аст. Дар коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент бахшида ба рӯзи қабули Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии фарҳангӣ фароғатӣ барпо гардид. Чорабиниро омӯзгори ҷавони коллеҷи тиббӣ ифтитоҳ карда, аҳамияти бузурги Конституцияро дар комёбиву дастовардҳои беназири давлати соҳибистиқлоламон қайд намуд. Дар чорабинии ҷанговарони байналмилал ҳузур доштанду шоҳиди баромади идонаи донишҷӯён гардиданд. гуфторҳо дар васфи Конституция Тоҷикистон чорабиниро пурмуҳтаво гардониданд. Тоҷикистон гавҳари ҷону тане, орамида дар дилу ҷони мане, аз мани ту бо ҳама шодию ғам, дини ман оину имони мане. ҳуқуқшиноси шӯрои ҷанговарони байналмилал Бобоҷонов Рустам ба муносибати рӯзи қабули Конституция омӯзгорону донишҷӯёнро табрику таҳният намуда қайд кард ки бо корнамоӣ ва хизматҳои пешвои миллат мо марҳила ба марҳила ба сулҳу ваҳдати саросарӣ расидем ва дар побарҷоии осоиштагиву амният нақши Конституция беназир аст. Сипас раиси шӯрои ҷанговарони байналмилал Баротов Алибой дар чорабинӣ ба сухан баромада афзуд ки мо аз фурсат истифода бурда дар ин рӯзи Конституция чиле ки барои шумо маълум ба наздики ташрифи ҷаноб дар Панҷакент буд аз тарафи гурӯҳи донишҷӯён ва тартиботи ҷамъиятӣ иштирок карданд. ба онҳо аз номи шӯрои ҷанговарон сипоснома месупурем. боз як бор дигар аз номи тамоми ҷанговарон шуморо ба ин рӯзи Конституция табрик мекунам. ва устод Яҳёев Зубайдулло бо медали ҷашнӣ аз тарафи шӯрои ҷанговарон супурда мешавад. با استاد نظرم روشن. خدمت میکنم. ҳамзамон як гурӯҳ омӯзгорон бо ифтихорномаи шӯро сарфароз гардонида шуданд. ёдовар мешавем ки чанде пеш донишҷӯёни коллеҷи тиббӣ бо роҳбарии омӯзгор Қандиф Абдурауф дар озмуни вилоятии ихтироъкорон иштирок карда сазовори ҷойи ифтихорӣ гардиданд. бинобар он дар фарҷоми чорабинии ҷашнии донишҷӯён ихтироъкорони ҷавон бо ифтихорномаи озмун сарфароз гардонида шуданд. қабули Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон як рӯйдоди тарихӣ дар саҳифаҳои шаҳкитоби соҳибистиқлолии тоҷик аст. аз ин рӯ ин санаи фархундаро дар ҳама муассисаҳои таълимӣ ва фарҳангӣ бошкӯҳ таҷлил намудан нишони ифтихори миллӣ ва ватандӯстӣ мебошад. гузориши Фирӯза Одилзода Хайёмҷӯраев аз коллеҷи тиббӣ. конституция муҳимтарин санади меъёрии ҳуқуқиест ки сохти давлат ва фаъолияти мақомотҳои давлатиро муайян мекунад. ҳамасола рӯзи Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистонро мардуми сарбаланди кишвари мо бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн мегиранд. ба муносибати рӯзи Конституция дар донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо иштироки донишҷӯёни донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент чорабинии идона баргузор шуд. ноиби ректори донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Сироҷзода Фотима чорабиниро ифтитоҳ намуд. сипас раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Муродқул Шукурзода ба сухан баромада чунин гуфт. ҷумҳурии Тоҷикистон ҷумҳурии соҳибистиқлол, демократик, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ аст ва маҳз ҳамин ҷиҳат дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон қайд гардидааст.
شما میدونید که تا 6 نوامبر سال 1994 جمهوری تاجیکستان عزیز ما صاحب سرقانونی خود بود و تا این مدت علاقه ما صاحب 5 کانستیتوسیا بودیم و کانستیتوسی آخرانی که جمهوری تاجیکستان داشت سال 1978 قبول گردیده تا 6 نوامبر سال 1994 عمل میکرد و خوشبختانه در دوران استقلالیت ما نیز صاحب کانستیتوسی خود گردیدیم. شما میدانید که در ابتدای سالهای 90 پس و پیش جمهوری‌های سابق اتحاد شوروی به مستقلیت رسیدند و از آن جمله 9 سپتامبر سال 1991 تاجیکستان عزیز ما نیز صاحب استقلالی خود را اعلان نمود. دانشجویان оиди бобҳои Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон маълумотҳо дода дар васфи пешвои миллат порчаҳои шеърӣ қироат намуданд. баъдан донишҷӯён барномаи омоданамудаи худро пешкаши меҳмонон гардониданд. донишҷӯён бо сароидани суруд дар васфи ватан бо рақсҳои зебо ва бо намоиш додани саҳнача таби ҳозиринро болида намуданд. чорабиниро ноиби ректор Сироҷзода Фотима ҷамъбаст намуд. гузориши Дилшода Ҳалим ва Шоҳустайн Солиев аз Донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент. дар дораи татбиқи лоиҳаи ташкилоти байналмилалӣ Оксфами Британияи Кабир дар деҳаи Тагоби Халқ хатти оби нӯшокӣ ва иншооти санитарӣ мавриди истифода қарор гирифт. таваҷҷӯҳ намоед. бо мақсади иҷрои лоиҳаи таъмини оби нӯшокӣ ва беҳдошти ҳолати санитарию гигиенӣ ки бо маблағгузории Иттиҳоди Аврупо мусоидати консорсиуми агроаксияи Олмон аз тарафи ташкилоти байналмилалии Оксфами Бритониёи Кабир дар деҳаи Тагоби Халқи ҷамоати деҳоти вору ба анҷом бирасид. инҷо маросими ба истифода супоридани хатти оби нӯшокӣ ва иншооти санитарӣ баргузор гардид. дар оғоз афсари лоиҳа Наргиз Тошева ва дигар ҳамоҳангсозону масъулин бо рафти корҳои анҷомдодашуда бо сарчашмаҳо, ҳавзҳои обрасонӣ, хонаи безараргардонӣ, ҳисобкунакҳои об ва дигар таҷҳизоте ки барои беҳтар намудани ҳолати обрасонӣ дар деҳаи Тагоби Халқ насб шудааст шинос гардиданд. аз рӯи иттилои муҳандиси лоиҳа Мирзо Дӯстов дар самти татбиқи ин лоиҳа аз тарафи масъулин ва пудратчиёни асосии корҳои мушаххас анҷом дода шуд. дар маркази деҳа маросими ифтитоҳи хатти оби нӯшокӣ ва дигар иншооти ин лоиҳа баргузор гардид. афсари лоиҳа Наргиз Тошева пиромони татбиқи ин лоиҳа дар деҳаи Тагоби Халқ ва дигар деҳаҳои ҳадафи Панҷакен ва ноҳияи Айнӣ гузориш дод. мудири бахши сармоягузорӣ ва идоракунии амволи давлатии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен Сабурҷон Бозоров таъкид намуд ки маҳз дар доираи ҳамкориҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен бо шарикони рушд мо тавонистем барои беҳтар намудани ҳолати обрасонӣ ва санитариву гигиенӣ дар як қатор деҳаҳои Панҷакен ба муваффақиятҳо ноил гардем. ҳамоҳангсози лоиҳа дар водии Зарафшон Мирзомурод Самиев пиромони татбиқи ин лоиҳа ва нигаҳдории он аз тарафи кумитаи истифодабарандагони об ва сокинони деҳа андешаҳояшро арзёбӣ кард. аз рӯи иттилои ҳамоҳангсози консорсиуми агроаксияи Олмон дар водии Зарафшон Фурқат Қурбонов ин лоиҳаҳо барои пешрафти ҷомеа баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум аҳамияти басо калон доранд. котиби ҷамоати деҳоти вору Икром Аюбов ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен шарикони рушд хоса ташкилоти байналмилалии Оксфами Бритониёи Кабир арзи сипос намуд ва таъкид сохт ки дар бунёди ин лоиҳа дар баробари маблағгузориҳои шарикони рушд инчунин хоҷагиҳои деҳқонӣ сокинони деҳа ва дигар мақомот саҳм гузоштанд. раиси деҳаи Тагоби Халқ
исматулло боялиев изҳор дошт ки татбиқи ин лоиҳа барои беҳтар намудани имкониятҳои мардуми деҳа ҷиҳати дастрасӣ ба оби мусаффо ва истифода аз иншооти санитарӣ як тӯҳфаи арзандаӣ хоҳад шуд. ҳамзамон чанд нафар сокинони деҳаи Тагоби Халқ дар бораи аҳамияти татбиқи ин лоиҳа сухан гуфта ба ташкилотҳои байналмилалӣ хоса ташкилоти байналмилалии оқсами Бритониёи Кабир, мақомоти давлатӣ ва дигар шарикони рушд арзи миннатдорӣ карданд. ҳамин тавр дар деҳаи Тагоби Халқи ҷамоати деҳоти Вору хати оби нӯшокӣ ва дигар иншоот мавриди истифода қарор гирифта ҳайати омӯзгорону хонандагон аз бунёди иншооти дар мактаб барои пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ махсусан коронавирус бо арзи сипос сухан гуфтанд ва таъкид гардид ки ин иншоот воқеан барои ин деҳа хеле зарур буд ва дар оянда татбиқи чунин лоиҳаҳо барои пешрафти сатҳи зиндагии мардум ҳаматарафа мусоидат хоҳад кард. гузориши Хайём Ҷураев Аббос Ҳамроҳзода аз деҳаи Тагоби Халқи ҷамоати деҳоти Вору. идомаи барномаи тиловизии Пайғом. Адабиёти тоҷики муосир талафоти калон дод. яке аз нависандаҳои шинохта Баҳманёр дар синни 66 солагӣ аз олам даргузашт ва маросими ҷанозаи шодравон дар зодгоҳаш деҳаи Марғидари боло баргузор гардид. адабиёти муосири тоҷик талафоти бузургӣ дод. санаи 10 ноябри соли 2020 яке аз нависандагони шинохта устод Баҳманёр дар синни 66 солагӣ аз олам даргузашт. маросими ҷаноза ва дафни равоншод устод Баҳманёр дар зодгоҳаш гузари ғазаи поёни деҳаи Марғидари болои шаҳри Панҷакин баргузор гардид. садҳо нафар сокинони шаҳру деҳоти Панҷакин, дӯстон, мухлисони адабиёти тоҷик дар рӯзи видо бо ин нависандаи бузург ҷамъ омаданд. дар маросими ҷанозаи шодравон Баҳманёр нахуст мудири бахши дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ шаҳри Панҷакин Саидмурод Шодиев ба намояндагӣ аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ шаҳри Панҷакин ба аҳли хонавода, фарзандону пайвандони шодравон арзи тасаллият баён намуд ва пиромони зиндагинома ва иҷодиёти адиби фақид ба ҳозирин маълумоти мухтасар дод. амини Баҳманёр Арабзода 15 июли соли 1954 дар шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд ба дунё омадааст. таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаро дар мактаби рақами 3 ба номи Надежда Крупская шаҳри Панҷакен гирифта, риштаи забони арабӣ факултаи забонҳои шарқи донишгоҳи давлатии Тоҷикистон ба номи Владимир Ленинро хатм кардааст. пас аз хатми донишгоҳ соли 1977 ба унвони муҳандиси тарҳрез, инженер методист дар Кумитаи давлатии Тоҷикистон оид ба кинематография машғули кор шуд. соли 1981 бар рӯзномаи навтаъсиси маданияти Тоҷикистон ҳамчун рӯзноманигори бахши ҳунар ба кор даъват гардид. солҳои 1983-85 дар Либия ба ҳайси мутарҷим кор кардааст. баъди бозгашт дигарбора ба ҳафтаномаи маданияти Тоҷикистон ба кор омад ки акнун ба адабиёт ва санъат табдили ном карда буд. аз соли 1987 то соли 93 ба унвони мудири бахши насри моҳномаи Садои Шарқ кор кард. узви иттиҳодияи нависандагони СССР аз соли 1987 аст. бо вуқӯи ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон 1992-97 ба зодгоҳ шаҳри Панҷакин рафта сардабири рӯзномаи Самандар ва моҳномаи Дайри Муғон таъин гардид. солҳои 1997 барои қиссаи Заринии Зарнигор ки дар моҳномаи мазкур чоп шуда буд, барандаи ҷоизаи адабӣ ба номи устод Садриддини Айнӣ дониста шуд. соли 2002 ба Душанбе даъват шуд ва муовини сардабири ягона маҷаллаи Иттифоқи Нависандагони Тоҷикистон
садои шаҳр таъин гардид ва то охири умр корманди ин даргоҳ буд. хотираҳои неки ин адиби тавоно, соҳиби истеъдоди нодир, инсони шариф дар хотираи наздикон, дӯстон ва ҳазорҳо хонандагонаш абадӣ боқӣ хоҳад монд. معاون رئیس اتفاق نویسندگان تاجیکستان ادیب شناخته یونس یوسفی در این جمع آمدی ماتمی درباره نقش و مقام شادروان بهمنیار سخن گفت و رحلت او را تلفات خیلی به بازگشت برای ادبیات معاصر تاجیک و صدساله های دیگر معنی داد کرد. مرگ استاد بهمنیار برای ادبیات تاجیک، برای ادبیات نوین تاجیک تلفات بزرگ و جبران‌ناپذیر است. زیرا استاد بهمنیار از قدم‌های نخستی که در فراخوانی بیکران ادبیات گذاشتند، از قالب شکنی سر کردند کارا. قالب شکنی در ادبیات یکی از دشوارترین کارها است که بسیار جسارت، دلیری، نوترسی، دانش، جهانشناسی فراخ می‌خواهد و هر کسی عهده کرده نمی‌تواند. برای همین استاد بهمنیار در ادبیات نوین تاجیک مخصوصا در سالهای 80 پیروی خودش ساخت، سبک خودش ساخت، مکتب خودش ساخت و تا آخرین لحظه ها، تا آخرین حرفایی که نوشتن از همین راه رفتن، با همین سبک گفتن و در همین جاده ماندند. همینطور مراسم دفن او در قبرستان دیها مطابق وصیتش در پهلوی مرقد پدر صورت گرفت. باعث تأسف است که صدها نفر مخلصان اهل ادب، خاصه آنهایی که استاد بهمنیار را دوست می داشتند، در شبکه‌های اجتماعی در خبر و اطلاعات خویش پیرامون مرگ او با یک غم و اندوه نوشتند و شعر و مرثیه‌ها ایجاد کردند. آذرخش یک از شاعران شناخته ادبیات معاصر تاجیک نوشته است: تاجیکستان شاه سرمده کجاست، کاروانی با ره ماتم گذشت. بینندگان گرامی، در اینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان می‌رسد. قبل از انجام برنامه شما را با وضع آب و هوا برای سنه 12 نوامبر سال 2020 شناس می‌کنیم. موافق اطلاع آب و هوا سنجان سنه 12 نوامبر هوا روزانه 5-6 درجه و شبانه 3-4 درجه گرم می‌شود. احتمال باران بارد. نوبت از وضع آب و هوا برای هر یک شما تنسیتی و نکنامی را خواندیم. تا برنامه دیگر شاد پیروز باشید. خیر.